бинанд. такрор карда мешавад. лесино петровский дар шаҳри москва 10 рӯз мешавад ки дар морг хоб аст. агар соҳибдарагошро пайдо накунанд, инро месӯзонанд, хокистарашро бурда дар қабристонҳои бесоҳибо мепартоянд ё ин ки дар об мепартоянд. хоб, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин видеода лайк бизанен, ҳамуқа лайк бизанен, ҳамуқа видео паҳн меша. чӣ сайт ҳастай, инстаграм ҳастай, имо ҳастай, ватсап ҳастай ё ки блогерое ки сайт дорен сабшества кунен. хоҳиш аз ҳамаи шумо ҳамин видеоро максимально падилитса кунен то ки ҳамин бародар пайдо шавад. хоб, иншаллоҳ ки ман бо баварии комил гуфта метавонам ки мо мардуми мусулмон дилсӯзу ғамхор ҳастем. ин корро бо сари баланд бо дараҷаи аъло карда метавонем. тӯли 10 рӯз мешавад ки ин фарзонаи миллат дар морг хоб аст, соҳиб надорад, ҳеҷ кас надорад, намедонанд ки соҳибаш кист. бигзор ба падару модари ҳавар як қабре шавад ки то ки рӯзе шояд ягон кас ба қабраш рафта як кафтуайне кунад. имрӯз ки мо шумо як касро дастгирӣ кунем, фардо мо шуморо каси дигар дастгирӣ мекунад иншаллоҳ. риштаи суханро дуру дароз намекунем. нафароне ки ҳамин бародарро мешиносанд, ҳамин сурата мешиносанд, хоҳиш аз ҳаматон мекунам видеора до тавое паҳн кунем ки ҳама бибинанд. ҳар чӣ зудтар бибинанд. 10 рӯзи кори бозича нестай. шояд ки аллакай пагои дига бисӯзонанд шав. барои ҳамо ҳатман хоҳиш мекунам, илтиҷо мекунам видеоро паҳн кунед, ҳама бибинанд то ки соҳибдаракош пайдо шаванд.